viva Fidel, Fidel no muerta, Fidel viva mega Fidel namurda است mega Fidel زنده است mega هم با ما mega خام زندگی را چیکار کنم ما امید داشتیم که همین فیدل ҷумъахони 79 сола ки ӯро дар шаҳри Кӯло бо лақаби кубинец мешиносанд, баъди шунидани хабари марги Фидел Кастро мотам гирифтааст. 4 روزی که همه فیدل کاسترو از دنیا گذشت تلویزیونم اوینای نیرگولا بردم که هم خیلی خبر شنیدم بسیار غمگین شدم برای که با من هم یک برادر بلکت من دودر میگفت خیلی hermano banaka mega hermano banaka چما خون banaka mega بعد من میگم با پیش تلفن میکنم و تلفن راست نه وای نمیدم زمانی میکنم خط گنرال پالکونیک پیش که میگفتم همون کماندیر بریگادا بود بعد قسم میخواستم میرفته давоми 12 сола ӯ қариб ҳар моҳ ба Фидел Кастро мактуб менавишт. умед дошт ки Фидел ӯро ба муҳити шӯравӣ бармегардонад ба даврони ба гуфтааш ормонӣ. агар мерасид мумкин имконаш мешид ба ман ёрдам мекард ё мегу биё мегирам мега хасим аз зиндагӣ кохе мара гуфта буд ҳайни ҳамуҷа буданда ине ки хай иҷа як боча ки доштим бу хотири як боча шида или хеста ба ҳамин ватани хел омадам. ӯ давоми 5 сол аз соли 1961 то 1965 дар сафи артиши шӯравӣ дар Куба хизмат кардааст. бори аввал ба хоки Куба қадам монданашро ҳам хуб ёд дорад. баъд омадем ҳамоҷа як ками радиош ҳамин чира бондан ҳамин карабл як ками ба ғастам гир ки аки Куба мега territorio libre de America мега بعد ما گفتیم چی میگه این خیلی یگان تا ندونه یگان زبانی را که چی میگه. ҷумъахон аскари қатории полки пиёданизом дар шаҳри Матансас буд. ӯ нақл мекунад ки бо 44 сарбози дигари шӯравӣ ба курси омӯзиши забони испанӣ ва итолиёӣ воқеъ дар шаҳри Гавана фиристоданд то бо инқилобчиён иртиботи мустақим дошта бошад. бо кубинчо забони урусиро хондан. баъд ҳайне ки мактаб ҳамин буд кардем баъд мара ҳамин генерал полковник Такмачов мегуфтанд баъд мобайл ҳама қодам мара гуфт ки сином тибури самна гуфт баъд қатъи генерал хизмат кардем баъд ҳамуҷа мерафтем пеши Фидел Кастро мерафтем пеши Раул Кастро командиро қад мерафтем чи сообщение ки ҳукумати советӣ меомад мо буда дар пеш ҳамун ба забони испанӣ ора чи мекардам во гап мезанам ба забони испанӣ мо ба забони русӣ ман перевод мекардам ани генерал дам. ӯ ҳоло дар яке аз ошхонаҳои шаҳри Кӯло посбон аст. баъди марги Фидел бо дили нохоҳам ба кор меояд ва чун шаммае аз хотираҳо зери лаб таронаҳои ба ёд мондаашро замзама мекунад. барои Кастрои зидду нақиз рамзи баробарӣ, садоқат ва ҷовидонагист. ҳатто баъди маргаш ҳам аз ҷо бармехезад ва шиор мезанад ки ӯ зинда аст. ҳамчун мода бигем сиёпус гуфта гуфтанд ки шумо баъдман қариб ягон пулки мо 10 нафара гуфтанд агар 10 нафар ман рафтаму як бобо Шерматов аз ҳамхизматони дигари ӯ ки як сол баъдтар ба Куба рафтааст ҳоло ягона ҳамдами ҷумъахон Назриев аст. ҳатто ҳангоми бозии дамино ҳам мавзӯи суҳбати ин ду Фидел ва Куба аст. بعد من میرفتم خطیب چی میکردیم بعد خطیب فیدل کاسترو میشستیم هم خیلی راول کاسترو بود بعد با بسیار بودن آلبرتو بود که با دانیل بود و آگوستو میگفتن کماندیرو کلون یعنی چی بود پالکونیکو ҳар ду ҳам ки ҳазорҳо километр дуртар аз Куба қарор доранд, рӯзҳои мотами марги Фидел Кастроро ба шеваи худ пос медоранд. дар ҷойҳои пуродам номи ӯро зикр мекунанду бо забонаш гап мезананд.
Bak hafif gam ederler mego que ruso. Rusco campanero, usa normal, mucho trabajo. Tu bien, Eso normal. ¿Cómo estás? ¿Cómo vive? ¿Cómo vive? Bueno, le digo, viene que campanero.